Ассалому алейкум, мардуми Шариф Ториксон. Умедворам хуб ҳастед. Артиш Израил кушта шудани Анас Ал-Шарифро журналист яъне самгузори шабакаи Ал-Ҷазираро ба души худ гирифт ва ӯро террорист номид. Соли 2024 Анас Ал-Шариф исбот кард геноцида дар Ғаза ва охиронои соли 2024 политикои террористои Израил бо политикони США Анас Ал-Шарифро $35 миллион пешниҳод карданд ки оилата мегирӣ, кадом штате ки ту интихоб мекунӣ, ба ному фамилияи дигар кас зиндагӣ мекунӣ. Ва Анас Ал-Шариф рад кард, ҳамватанони азиз. Имрӯз ин шаҳид ҷон дод дар раҳи ҳақ барои озодии мардуми Ғаза. Стоп геноцид дар Ғаза. Ҳамватанони азиз, барои чӣ и гапҳоро ман гуфтаам? Дар рӯи экран дидесен, Иқболи блогер, худаш журналист мегӯяд, но ба ном журналист аст. Ира ман террористш мегӯям. Ин экстремист аст, ин педофил аст. Бале, педофил. гӯш кунед чӣ мегӯяд Исоқ Файба, ин педофил. бутилка шунондагишан аввал гапо мехезад даъво мекунад қафон билесая мулевакан. баъд меқапан мегиранд дабули бутилка мешунонанд сниматш мекунанд. мардуми Шариф Ториксон, ман юрист ҳастам, Иқбола мефаҳмам. Дар ҳаёти талхаш, дар айни ҷавониш через папакунда гузаштагӣ аст, нагрузка шудагӣ ҳастам. худтон фикр кунед, 15-16 сола бача дар байни 20-25 толиби бераҳмаш. ира ман нагуфтестам. гӯш кунед. бывши устоди Иқбол, бывши як наъзат, бывши нибувват Карим Раим. гӯш кунед чӣ мегӯяд. خیریه‌ها همه در دست پدر همه بود، در دست ملا قلندر. پسرش 12-13 ساله بود تخمینا. همون حالت ده ملا شریف گفتگی آدم میآوند برای تعلیم دینی که همین ملا شریف همین بچه مرا درس بده، تعلیم بده. بعد وقتی که در همونجا در پیش ملا شریف این محمد اقبال درس میخونه و تعلیم دینی میگیره، بعد این محمد اقبال قماندان ها پول میتن ملا شریف میگیرن 5-6 ماه قریب تا 1 ساله ایرا تجاوز میکنن در امو خانه امو قماندان هالامو با دیگر قماندان های امو افغان. мардуми Шариф Ториксон, дар ҳаққи шаҳиди бародар Анас Ал-Шариф дуогӯ бошед. ин хел журналистони ҳақ кам аст дар байни мусулмоно. продажниш беҳад бисёри бад аст. ранги ба ном журналисти Иқболи блогер чӣ хеле ки мегӯяд ку ма дастгирӣ мекунам, мегӯяд Израила ба ном мухолиф тоҷик. як ҷаҳон ташаккур, ҳамватанони азиз. мо бояд имрӯз дӯстаи душман бояд фарқ кунем. то дидор.